Ассалому алайкум, бародарои тоҷик, подписчикои канали Таҷик Строй. Бародаро, инак навори имрӯзаи мо дар бораи навастройка саршавии корай. Ина тамошо кунед, иншааллоҳ оянда худо розӣ боша. Шумо мебинед ки хона чӣ хел буд, чӣ хел шик буд. Хонаи якхонагай, ира переделка мекунем, оди духонагай тенҷиш мекунем, иншааллоҳ худо насиб карда боша. Инҷара ояндада кухни мекунем, инҷа кухниш мешавад. Калидоре ки шумо мебинед, стенаро мо меканем, ҷа ҳамон месозем. Ина инҷа 1 метр мекунем, туалет месозем. Ина хе хонаро камтар майда мекунем. Масолеро харидагем, бародарон, масолеи аввали кор масад потолокоро харидем, родбано исусо ҳамаш 5000 сомонда расход шуд. Ана ин хонаро карочи, ин хонаро як хонаи ҷои 6 ҳам ҷои спальни кӯдаков уҷаш ин қаша спальни мекунем. Ояндада иншоаллоҳ худо насиб карда боша. Мебинем бачако, ин ҷаноб кандисем меканем, мегирем ша. Иншоаллоҳ худо насиб карда боша, буҷа ягон дизайн придумад мекунем. Бо мо боше, иншааллоҳ видеои нав ба нав меша. Хела буд видео накардем, бародар, сабаб дошт. Боқи дар амони Аллоҳ. Аллоҳ нигаҳбонтон боша. Дастгиритонро фаромӯш накунед. Квадрати хона подполу 52 квадрат, бародаро 51 ям хе 1.5.